ассалому алайкум дӯстони гиромӣ. ана боз якчанд хонаҳои фурӯшӣ назди ҳавлигӣ, квартираҳои фурӯшӣ ва заминҳои фурӯшӣ дар чистои 14 июли соли 2025 сол дар канали Саудо ТВ. дӯстон навора бо диққат тамошо кунед. барои реклама рақамҳоро мегзорам. шояд ягон хона, замин, мошин, квартираи фурӯшӣ дар шумо бошаву хоҳиши дар кӯтоҳтарин муддат фурӯхтан дошта бошед, дар WhatsApp муроҷиат карда метавонед. мо навораи бадният дар YouTube, дар TikTok, Instagram реклама карда фурӯшта мегзорем. ирӯза навора 10 дона эълон, якто замини арзон, якчанд то квартираҳои фурӯшӣ ва якчанд то хонаҳои назди ҳавлигӣ барои шумо пешкаш мешавад. видеоро бо диққат тамошо кунед. адресҳои ҳар як хонаро хушту гӯш кунед. навора бо диққат сабр карда тамошо кунед. рақамҳои соҳибхонаҳо мегзорам, маъқул боша занг бизанед бачаи азиз. дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област кор фаъолият мекунанд ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати грузоперевозки Акаи Нозима тавсият метем ки пашти ҳар ҳафта боршон ба Туркистон мерасад. тӯли якчанд солае ки оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. мақсад ба дили пур аз номи канали ютуби Саудо ТВ занг занед. борои шумо аз 100 кило зиёд боша агар омада худшон бортона мегиранд, прямо Туркистон мебаранд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ваҳдат, Регар, Ҳисор, Шаҳри Нав, Восе, Кулоб, Фарҳор, Ҳамадонӣ ва дигар ҷои Туркистон хулас боршон мерасад. ҳар ҳафта пашти боршон Туркистон мебаранд. азиз, аз номи канали мо занг занед. беҳтарин ширкат, ширкати боярнок, ширкати Акаи Нозим. марамат срочно боротона занг дада роҳӣ кунед. азиз, дӯстони азиз, мегзарем ба аввалин квартираи фурӯшӣ равонкардагӣ. навора бо диққат тамошо кунед. фақат хоҳишаи ҳаматон, агар хоҳем ки хонаҳои арзон ба қаб кунед, сабр кунед. навороро ҳархела мегзорем, якто арзон, якто қимат ҳархел. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар назди бозори Ҳоҷи Шариф, ҷамоати Бустонқалъа. гӯш кардесен? хона 2 этажа ҳай, дом 2 этажа, якум этажа хонаи мо қарор дорад. дӯстон, обши 3 дар хона, масоҳат 59 метри квадратӣ, 320 000 сум нархи квартира. дӯстон, савдои соз дора, об свет дора, хона бо кирпичи пухта сохтагӣ, 3 хона бо балкон, мактаб, масҷид, беморхона, аптека наздики штаи ҳуҷҷату 100% ҳай. ремонтоша тамошо кардесен кадом ҳолатда қарор дорад. дӯстони гиромӣ, анами ҳолат 3 дар хона, якум этаж, масоҳат обши 59 квадрат, 320 000. дӯстон, рақамҳои WhatsApp, рақамҳои дастӣ оиди суҳбати нарх навои хона ва маълумоти бештари хона метавонед занг бизанед аз номи канали ютуби Саудо ТВ. иншоалло бо арзонтон мекунам. лайкора монен, дар канал обуна шен. хонаҳотонро ранги ҳамин хонаи Ака видеонавори хушрӯ када роҳӣ кунед. мо реклама када фурӯшта мегзорем. нарх навои хонаҳотонро дӯстон ҳавоӣ нагзорем ки шояд ки савдо нашавад. ба ҳамин хотир вақте ки хона роҳӣ мекунед, адресоша пурра роҳӣ кунед, нархошона арзанда ба нархи хона роҳӣ кунед, нависонед. видеоро худтон тамошо кунед бачаҳо. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дар шаҳри Ҳисор, хонаи сохтмони нопурра, яъне ки криша маҳкам кардагӣ нест. деҳаи булбулчашма, духонага, масоҳати 6 сотих замин, нарха бинен 100 000 сомонӣ. WhatsApp шона мегзорам. хона дар деҳаи булбулчашма ҷойгир буда, дар дохили хона ҳам ҳаммом ва ҳам кухнӣ ва ҳам калидор дорад. об свети доимӣ мега. соҳибмулк қайд кардаги монед. дӯстон, мега ки об свет доимӣ. хуб, дар наздикии мактаб, масҷид, бунгоҳи тиббӣ ҷойгир шудагӣ. нашуд нарх 100 000 сомон, боз муомила дора. чизе ки равон мекунанд, чи адресҳое ки мода меган, ҳамун хел мехонем. дӯстон,
شاید راست شاید دروغ باشه، خودتون با زنگ زنید. السلام علیکم دوستان عزیز. فروشی دروازه‌ها در ناحیه واسه با دستافکای بسپلات دوستان در ناحیه واسه نرخ نوای دروازه‌ها از 7,500 سومن تا 10-15,000 سومنی دوستان. یک چند مارکای دروازه‌ها دوستان زنگ بزنین، زکس کنین، پد زکس هم تیار میکنن. لبای مارکای دروازه تیار هم دارن دوستان. اکای متالشون ای چنده؟ ماتریالشون 09 1.5 1.8 سرنشابار 09 1.5 1.8 دوستان. تماشا کنین مارکای دروازه ها را، فقط زکس کنین. لبای جا دوستان دستافکا میکنن. دستافکاشون به پولمو تراتوری که دور دست های دوستان اون طرفا خیلی حقی خدمت رسانی میگیره. این تراتوری هایی که مقصد نزدیک های دستافکاشون بس پلات نی. مرحمت دوستان دروازه های با صفت، دروازه های اکای زیارتشاه. مرحمت دوستان زکس کنین، پد زکس و لبای مارکای دروازه ها را دوستان دارم. از نام کانال یوتیوبی سعودو تیوی زنگ زنه. خدا خواهد شما را با سکیتکا کارتونم با آخری میرسونم. فروش دروازه ها در ناحیه حسه لبای مارکای دروازه ها هستون عزیز. مرحمت زنگ بزنیم، رقمش نمانم برای مراجعت کردن زنگ زنیم. میگذاریم با سیومین زمینی فروشی در شهر وحدت. زمین خرا همیجه این تماشا کردستین یا نه؟ 50,000 سومن با سومی کیستون زمین میخرین. انا که تماشا کنین. زمینی فروشی در شهر وحدت دهه گشی. 8 سوتیق زمین فوندامنت برای خانه ریختگی تیار ای. سنگوش پدرکه های. نرخ 50,000 سومن ای. معامله ساز کرده میشوه. نفرایی که زمین خرین کو همون نفرو رقمای دستی 972 1062 10 میتونین زنگ زنین. محله نو آباد شده سای فکر میکنین نو تقسیم کردین. این همی حالت سروش نه 50,000 سومنی از دومی کانال ما زنگ بزنین. دوستان عزیز ویدیو چه خیلی معقول شد یا که نشید، خانه ها ارزانن، قیمتن، فکراتون کامنتر در بیان کدمانین. بعدا خانه هاتون ویدیو کنین رای کنین یا اینکه رفته سعودو تیوی از پیش نوار میکنه و در یک چند سایت های یوتیوبی رکلام کرده فروش میگذاره. با هم خاطر امکانیت یافته لایکاتون مونین، پادپیست سکنین. خانه های ارزان از کانال سعودو تیوی بسیارتر رکلام کرده میشه بچه عزیز. دوستان میگذاریم با چهارمین خانه فروشی. خانه فروشی نزد حولگی است که در شهر حصار دهه سرچشمه بوده است. 4 در خانه و 4 سوتیق زمین، ابسوه دوره، حجت دوره، نرخ 260,000 سومنی. تلفن های دستی، رقم های واتساپی پلوسی 49 کدام دولت خارجه خلاص. نشد نرخ معامله دوره، ایواز با کوارتیر واریانت هم دوره میگن. این مسئله چشمچه در حولی عبدالله ایواز با کوارتیره نزدیکی خانه دا میگه 2 تا مکتب، مگزین، متپونگ هست، سوه دوره و عبدالله دروازه کلان چسبوندگی. خانه همی حالت. این مردم محله همه زندگی داره. دهه آباده. از نام کانال یوتیوبی سعودو تیوی دوستان زنگ بزنین، مصلحت کنین، بگیریم بچه عزیز. میگذاریم با پنجمین کوارتیره فروشی. دوستان عزیز کوارتیره در همین دام قرار داره، نگاه کنید. کوارتیره فروشی هست که 2 حجرگاه کوارتیره، خشتی پخته، 4 اتاژ، 2 خانه مساحت 51 متر کوادراتی، پاوراتی لنینگراد،
ноҳияи Рудаки, шаҳри Душанбе дар часпондагӣ нест ва фикрим тиреза ҳам часпондагӣ нест. 205,000 сомони нарх. Ёкнен 205,000. Паварот Ленинград фабрика пеши мактаб маршрути 45, 41, 48 мерава ва пеша аз бозори Саховат то ҳамин квартирара 4 километр роҳ масофа дорад. 4 километр. 205,000 сомонӣ бигиву далши ремонтшкву зиндагира саркбачаша. Анака ина михели наворора агар хоҳем ки зиёдтарша тамошо кунен, дар поён тугмачаи подписат сара бижихен, беҳтарин кор мешавад. Мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ. Охир дар хонаҳои назди ҳавлигӣ ҳам дорем бачабо. Квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар ҳамин дом дар ҳолати коробка 195,000 сомон масоати 60 квадрата ҳай. Нигоҳ кунен, квартираи фурӯшӣ духонага 6 этаж 60 квадрат территорияи Ҷаббор Расулов 195,000 беҳтарин квартира мега дар беҳтарин ҷо. Садик, бозор, хоб мактаб, масҷид ино наздикай мега, дур нестай. Нарх 195,000 ҳолати коробка. Срочна нафарои серьёзни занг бизанед фақат. Сум дар кор ба ҳам хотир арзонаш мондан ки савдо да бараву камбудӣ ҳал шава бача азиз. Корои фасад ҳама кардагӣ қисми дохилаш ремонт мекунем тамом. Мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшимон. Квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар территорияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ, кӯчаи Аҳмад Ҳамроқулов мега. Духонага 1 этаж 55 квадрата ремонту замонавӣ 285,000 сомон. Аз 2 ҳуҷра иборат буда дар якум қарор дорад ва бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. хона тагхона будааст. Подвалда қарор дошта дӯстони азиз. хоб бахшиш хона мега тагхона ҳам дорад. дар наздикии хона бозор, мактаб мавҷуд астай. яъне ки ҳами 1 этажда боз ба ғайри бо подвал ҳам дора мега. нашоти ӯ можеш бо муомила кунен, зангзани масъя кунен. И хонаи мо, и квартираи мо 285,000. рақамҳои WhatsApp шунда занг бизанед бача азиз. Мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшимон. ана боз квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Турсунзода, Регар. Якхонага 1 этаж 54 квадрат, якум микрорайони шаҳри Турсунзода 270,000 нарх. хоб ремонтҳои нав подвал дора. ремонтҳои нав бача азиз. доми 29 будааст. нарх 270,000 будааст. ремонтош нав кардагӣ, беҳтарин ремонто. муомила дора. варианти алиши, кредит, ин масъалаода ҳечи нагуфтан. агар ки мегуфтан худмон бо метонистем маълумот барасонем. ба ҳам хотир дӯстон кадом хонаҳоира ки вариантҳои алиши агар нагем, кредит нагем, ба ҳам хотир нашуд масъала хел зангшон назанен. ака кредит метен, ака алиши вариант ҳаст нест. агар ки бошад дӯстон худмон мегем. чунки бисёри хонаҳора реклама мекунем, мега ки фақат занг мезананд, алиш намешава, кредит намешава. наҳумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дӯстон. Кулилахчаи шаҳри Норак. хонаи назди ҳавлигӣ. масоати 4 сотиқ замин, 3 ҳуҷрага. Кулилахчаи Норак. болои балниса. хона дар ҳолати миёна. об свет дора. хона аз 3 ҳуҷра иборат буда 4 сотиқ замин. ҳоҷатхона, кухни. хоб ҳоҷатхона ва кухни даруна, беруна ҳастай бо ошхона, ҳоҷатхона. дута склад дора. вариантҳои алиши ҳам ҳастай. нашоти варианти алиши занг бизанен дар WhatsApp ахириш 0120 муомила карда мешавад. ихел ба нарх 280,000 сум. шаҳри Норак, Кулилахча бачаҳо. болои балниса будааст. занг мезанена, аз номи канали мо салом мерасонем бачаҳо.
мегзарем ба даҳумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшӣ ҳасте ки дар шаҳри ҳисор, уртабуз, ганҷрез 250 000 нарх. духонага масоати 3 сотих замин дӯстон 250 та. хоб масъалаи овош фикр мекунем ки мехарем бачаҳо. неки ремонтҳои хона бад нест, беҳтарин ремонтҳо. хона дар уртабуз маҳаллаи ганҷрез қарор дорад. 250 000 маълумоти бештаршам метавонед занг зада бигиред. рӯзанавор 10 дона эълон буд. чизе ки ёфтем, чизе ки роҳӣ кардан, чизе ки хоҳиш кардем, ҳамаша навор кардем, монтаж карда, ҷобаҷо карда рекламагузоритон кардем бачаҳо. анаки аи тараф бо дастгирии шумо мешавад. навора ки тамошо карда бошен, кори хуб кардем бачаҳо. анаки лайкоту намонена, баъд нависен ҳамин навори ма чӣ хел шид, меҳнатҳои ма чӣ хелай, маъқул шид ё ки нашид, хонаҳои мондагим арзонай, қиматай. фикротона ма ҷалб мекунам, чӣ хеле ки хонаҳоро шумо ҷалб мекунам бачаҳо. зинда бошед.